дар асри 21 зиндагӣ дорем. дар асри илму технология зиндагӣ дорем. ҳама чӣ бо суръат пеш рафта истодааст, аммо мафкураи мо ҳоло ҳам дар сатҳи паст аст. намедонам ба мо чӣ шуда бошад. як шахс ба манфиати мо гап занад, 10 дақиқа вақти худро ҷудо карда наметавонем ки ҳамонро тамошо кунем. сабр надорем. аммо як шахс мехезад девонагӣ мекунад ки ягон манфиату фоидаe аз он нест, соатҳо тамошо мекунем. вақт қимматтарин чиз аст. инро дуруст истифода баред. як шахс меҳнат мекунад, соатҳо, рӯзҳо барои шумо як навори тарбиявӣ, як навори хуберо омода мекунад, аммо шумо сабру тоқати ҳамро тамошо карданашо надоред. аммо як девона мехезад 10 дақиқа дар даст телефон рост рафта ҳар чизе ки аз даҳанаш барои гуфтан мегирад ҳамона шишта гӯш меандозед. бо дастгирӣ мекунед. моро фиреб карда истодаанд. бародарони азиз, пайғамбари ислом дуруд бар ӯ ва олаш мефармояд: ҳаҷи умра то умраи дигар кафорати гуноҳон мегардад ва ҳаҷи қабул гардида подошаш ҷуз ҷаннат дигар чизе нест. шумо орзуи хонаи худоро доред? ширкати замзам шуморо бо роҳатии комил ва нархҳои мувофиқ ба ҳаҷи умра мебаранд. виза, чипта ва меҳмонхона, роҳбалати бо таҷриба, хизматрасонии бо сифат, сафарҳои инфиродӣ ва гурӯҳӣ. ҳоло тамос гиред ва сафари муқаддаси худро фармоиш диҳед. сафарҳо аз Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. маълумоти бештарро шумо метавонед аз рақамҳое ки дар рӯи навор аст дастрас намоед. агар шумо аз номи дӯстатон садои умед муроҷиат кардед, ҳатман ба шумо тахфиф карда ва хизмати хуб мерасонам. хуб, мевем ба сари масъала. саломатӣ ин беҳтарин неъмати зиндагӣ аст. инро бояд қадр ва ҳифз намуд. ман имрӯз якчанд тавсияҳое барои шумо медиҳам ки ин ҳам барои саломатии шумо, ҳам барои молатон муфид аст. мо дар як табиат, дар як ватани зиндагӣ дорем ки тамоми гиёҳони табобатӣ вуҷуд дорад. алалхусус ман чизҳое барои шумо тавсия медиҳам ки камхарҷ аст. ҳама метавонад аз ин чиз истифода барад. баргҳои гули алоеро аз мошинаи гӯшқимакунак гузаронида, дар як зарфи тоза гирифта 200 грамм шираи гули алоеро бо 300 грамм асал, 350 грамм оби ангури табиӣ омехта намуда дар як ҷои торикӣ 3-4 шабона рӯз нигоҳ доред. як қошиқи дар як рӯз 3 маротиба истеъмол кунед. ин барои баланд бардоштани иммунитет, системаи муҳофизатии ҷисм, ҳатто ба занҳои ҳомила бисёр муфид аст барои иммунитети тифлонашон. аммо ба занҳо тавсия дода мешавад ки пеш аз истифода ҳатман бо духтур машварат кунед, чунки организми ҳар як зан ҳар нав аст. як қошиқ риши ҷуворимакаро гирифта дар термуз резед ва аз болояш 200 грамм оби ҷӯшомадагӣ ва сарпӯшро сахт маҳкам кунед. бигузоред 1 соат 2 соат истад. ҳар рӯз ним соат пеш аз хӯрок истифода баред. медонед фоидаҳош дар чӣ аст? барои тоза кардани гурдаҳо ва пешобдон, паст кардани фишори хун, кам кардани варамҳо, дастгирии кори ҷигар, нороҳатии сатҳи қанди хун, кӯмак ба кори меъда ва рӯда. як зардии тухм, оби лимӯ ва як қошиқча асалро омехта кунед ва пеш аз субҳона истеъмол намоед. барои тоза кардани организм аз бактерияҳо, беҳтар кардани ҳазм ва кори меъда, қувват бахшидан ва энергия ва коҳиши хастагӣ, паст кардани фишори хун ва беҳтар кардани кори дил бисёр муфид аст. бародарони азиз, шумо аз ин чизҳо истифода баред, дигар шумо ҳаргиз аз доруҳои химикат истифода нахоҳед бурд. ин чизҳо организми моро барқарор мекунад. инҳо безарар аст, дастрас аст, камхарҷ аст. шумо ҳамагӣ аз ҳамин чизҳое ки ман ба шумо тавсия додам 2 ҳафта истифода баред, баъдан натиҷаашро худ мебинед. ман ба ҳамаи шумо гуфтанӣ ҳастам ки агар чӣ беморие доред, шумо метавонед дар зери комментария нависед. ман бо доруҳои гиёҳӣ аз алафҳои табиии худ ба шумо тавсия метиҳам. шумо истифода баред, натиҷаша худтон бубинед. баъд метавонед дар зери комментария барои чӣ беморие ки шумо хоҳиш доред, мо ҳатман он чизро ба сами шумо видео карда мерасонем. худои нигаҳбонатон то наворҳои оянда.